Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Nabi. Ey voy Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammad من با تو میخوام، من با تو میخوام. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Пеш аз оне ки ба саволи бародар ҷавоб диҳам, як ҳадиси аз саҳиҳи бухорие ки аз абузар ривоят шудааст мехоҳам барои бародарон ва хоҳарон хабари хушро бирасонам. Абузар мегӯянд, рӯзе ман назди ҳазрати расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам рафтам, эшон хоб будам. Вақте ки ман омадам, бедор шуданд. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам хабари хушро мегӯянд. Ба ман гуфтанд: эй Абузар, тамоми бандаи Аллоҳ кадоме набошад агар бандаи Аллоҳ бошад? Охирон суханаш калимаи шаҳодат бошад, ла илаҳа иллаллоҳ, ва пас аз ин мавт кунад, худованд тамоми гуноҳҳояшро мебахшад ва дохили ҷаннат мекунад. Абузар гуфтанд: ё Расулуллоҳ, агар зинокор бошад чӣ? Агар дӯст бошад чӣ? Расули худо гуфтанд: агар зинокор ҳам бошад, дӯст ҳам бошад. Ҳамин тавр Абузар 3 мартаба суол карданд: агар зинокор бошад чӣ? Ва агар дӯст бошад? Расули акрам 3 мартаба ҳам чунин ҷавоб доданд: агар зинокор бошад ва агар дӯст ҳам бошад. Охирон калимааш ла илаҳа иллаллоҳ, нест худое магар як худо, ҳамонам Аллоҳ, ва пас аз ин аз дунё гузарад, дохили ҷаннат мешавад. Албатти ба албат, ин ҳадис, ин хабари хуш барои мусалмонҳое ки калимаи шаҳодатро мегӯянд ва сидқан тасдиқ мекунанд. ва ҳар як калимае ки такрор мекунад, ла илаҳа иллаллоҳ, нест худое магар як худо, бояд мазмуни калимаро бифаҳмад ва тасдиқ бикунад сидқан. ва баъдан я бародар савол доданд ки ҳамин эзорое ки мепӯшем, баъзеҳо мепӯшанд, ҳамин дароз ҳамин замина руфта рафтан мегирад. ҳамхе либосҳо ҷоизми неми чӣ хел ислом ба савол доданд. Як фарзи намоз ҳамин ки либосҳо пок бошад, либос аз наҷас пок бошад. ҳар як шахса бояд табиаташ масалан як маслиҳат диҳад, бояд табиаташ камтара идора кунад ҳар як шахса. Масалан, чӣ хел шумо ҳамон буруки дароза мепӯшед, тамоми наҷаса мегиред, бо ҳамон кути меред намоз мехонед. ё як хона медароед, масалан либосо чип чиркин. ва дуввум ҳамин ки албатти ба албат ҳадисҳои бисёре ҳаст. яке аз ҳадис дар саҳиҳи бухорӣ омадагӣ аст. рақами ҳадис 5787. аз Абу Ҳурайра разиаллоҳу анҳу мегӯяд, пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд: ҳамон қисми эзоре ки аз қузак яъне ки ҳамон поёни поён бошад, ҳамон қисмаш дар дузах меафтад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. суол доретон, метавонетон ҳамин канал ба суолотона битетон, мо иншоалло албатти ба албат ҷавоб медиҳем.
А братья, которые по национальности не таджики, русские, киргизы, казахи, кем бы вы ни были, если у вас есть какой-нибудь вопрос, вы можете задавать вопросы в комментариях. Мы обязательно ответим на все ваши вопросы на русском языке.